мизони андеша. таҳлилу баррасии мавзӯъҳои доғи рӯз аз дидгоҳи коршиносони соҳа. мизони андеша, барномаи таҳлилӣ дар радиои Фарҳанг бо зеваршоҳи Уктамшоҳ. салом шунавандагони гиромӣ, истифодаи самараноки интернет ва сомонаҳои интернетӣ, ин аст мавзӯи навбатӣ аз радиои Фарҳанг. дар замони муосир пешбурди дилхоҳ соҳаеро бе истифода аз шабакаи ҷаҳонии интернет тасаввур кардан ғайриимкон аст. аз лиҳози иттилоот ва иртибот имрӯз сайтҳои гуногуни интернетӣ бештар мавриди истифодаи мардум қарор гирифтаанд. ҷои баҳс нест ки донистану истифодаи бамаврид аз техникаву технологияи муосир барои омма, махсусан наврасону ҷавонон муҳим ва саривақтӣ мебошад, зеро он донише ки аз интернет мегиранд барояшон муфид хоҳад буд. интернет манбаи маълумотҳои гуногун ва қулайтарин воситаи муошират боқӣ мемонад. баробари рушди он, истифодабарандагони интернет ҳам пайваста дар ҳоли афзоиш мебошанд. яке аз воситаҳои фаъоли муошират қарор гирифтани он аз шахс риоя намудани одоби гуфторро тақозо мекунад. зикр кардан ба маврид аст ки мо бояд ҳангоми муошират тариқи интернет фарҳанги волои муоширатро риоя намуда бо ҳамсӯҳбатон беҳурматӣ накунем ва аз паёмакҳову навиштаҳоямон хотири касеро озурда насозем. инчунин дар рафти суҳбат ба дигар мавридҳо ба таҳқиру дашном ва беобрӯкунии каси дигар роҳ надиҳем, зеро он чӣ ки менависем ва иброз медорем аз одобу ахлоқ, сатҳи ҷаҳонбинӣ ва маърифати мо гувоҳӣ медиҳад. набояд матолиберо гуфт ё навишт ки боиси пушаймонӣ ва шармсории каси дигар гардад. шунавандагони гиромӣ, тавре қаблан зикр намудем, аз ин восита, яъне аз интернет, имрӯз одамони касбу кори гуногун истифода менамоянд. ҳоло биёед андешаҳои Эҳсон Сафаров, як нафар соҳибкорро ки пайваста баҳри пешравии корҳояш аз интернет истифода мекунад, якҷо мешунавем. назари ман барои истифода барои фарҳанги интернетӣ ҳамин аст ки ҳамчун як шахси оддӣ, ҳамчун як нафаре ки дар зиндагӣ ҳамин интернет ҳамчун рӯзмарра бугӯем ҳамчун ҳамқадам барои ман истифода мебарам. як маҳаки асосие ки барои ман ё ин чунин бигем дастгири асосӣ ба ҳисоб меравад, зеро кори рӯзмарраи мо бо интернет сахт алоқамандӣ дорад ва барои ҳама маълум аст ки дар замони муосир шабакаҳои интернетӣ фаровон, яъне истифода мешавад, новобаста аз сину сол, новобаста аз яъне ки ту коргар ҳастӣ. дар ҷомеа ҳама инсонҳо интернетро истифода мебаранд ва фарҳанги истифодабарии ҳамин шабакаҳои интернетиро ман ба таври зайл мушоҳида кардам ва гуфтанӣ ҳастам ки шабакаи интернетӣ дар бисёри мавридҳо манфиатбахш аст, ҳамчунон зарароварам аст ва барои манфиатбахшиу гуфтанӣ ҳастам ки мисоли оддӣ мешавад кортҳои душанбе сити аст ва дигар кортҳое ки тариқи интернет кор мекунанд. мо метавонем аз онҳо фаровон истифода барем, яъне ки дар хона нишаста мо метавонем ба ягон дӯсти худ пул равон кунем ё ки метавонем ки ба воситаи интернет ба телефонҳои мобилии худ маблағ пардохт кунем ва ҳамчунин ҳамин зарароварӣ, яъне ки шабакаи интернетиро ман дар он мебинам ки ҳамин шабакаи интернет новобаста аз сини сол шахси оддие ки бекор аст, ӯ ҳам интернет дорад ва барои истифодабарӣ барои бисёри ҳамин нафарҳо ман фикр мекунам ки зараровар аст истифодабарии интернет. яъне ки ман вақте ки пул надорам, вақте ки ман бекор ҳастам, вақте ки ман наметавонам ки роҳи ҳалли зиндагии худро дарёфт кунам, наметавонам ки яъне барои ҳамин интернет истифодабарии худ пардохт кунам. мисол дар Англия ҳаст, барои истифода бурдани интернет бояд ки дарси муайяне ҳаст, ҳамчун синфи 1
خونی اون رو از خود کنی بعد حقی به دیگر زینه شبکه اینترنتی گذاشتن رو داری. یا هست نفرانی که مثال برای اینترنت از سین سالش از 18 پایان است، برای آنها هر گونه یعنی که همین سامانه ها اجازه داده نمیشود. اما در ما خیلی نیست، در ما یعنی که به محدود است، همه چی طوری که میتواند استفاده میبرد، آزاد است، منفعت بخش است. بجای آموزگار با ما خدمت کنند، بله ما هر چیزی که در کار است یعنی که لازم است ما میتوانیم اینترنت استفاده بریم. در وقتی که نبود ما کتابخانه و کتابخانه یک موضوع رو میگفتیم یعنی که مواد لازمی رو میگفتیم، اما در زمان امروزه خوب است که یک جامعه شینی و چگونه مواد لازم است دریافت میکنی، از خود میکنی. اما جهت‌های منفیش زیادتر است. همچون یک دانشجو است او استفاده برنده مبلغ است در حیات، در زندگی، در خونه‌اش، چون که دانشجو است او کار نمیکنه. خیلی شبکه‌های اینترنتی بگم اینا برای آنها از یک طرف منفعت بخش است، برای دستشون اما ضرر زیادش در این است که به مبلغ او کار نمیکنه. سامیان عزیز، شما اندیشه های احسان سفرов یک تن شهروند که به صاحبکاری مشغول می باشد پیرامون استفاده اینترنت شنیدید. برنامه را ادامه می دهیم. شنوندگان گرامی، طور مشاهده نمودیم امروزها اکثر استفاده برندگان سامانه های اینترنتی را در سراسر سیاره نورسان و جوانان یعنی قشر جوان جامعه تشکیل می دهند. از این رو پس ایشان باید از منفعت و ضرر آن و اتیکه استفاده نمودن آن معلومات داشته باشند. صاحبکار احسان سفرов در ادامه دایر به مشاهده هایش در این سمت سخنرانی نمود. هر نفر که به درس اومد باید داند که درس اومد، هر نفر که به خانه اومد باید فهمد، یا هر نفر که به گوشه زنگ میزنه باید خبر داشته باشه به پدر مادر یا که این که یگان دوستش زنگ میزنه. اینترنت هم همچنین است. وقتی ما مهمون اینترنت میشویم برای ما مهمانخانه ها بسیار باز هستند، یعنی که سامانه ها بسیار هستند. شما میتوانید کدام مهمون سامانه است فراوان استفاده بره. خوب میشه که همین هر شخصیت پیش از اون که اینترنت وارد میشود برای چی به اینترنت وارد شد. یک زمانی شده است که به اینترنت وارد میشن برای یک لحظه یعنی که ذوق خوش او میدارن با چی گونه موادی که لازم است نالازم است استفاده میبرن، از فیلم های هر گونه استفاده میبرن. اینترنت وارد شدم چی رو استفاده میبرم، برای چی وارد شدم؟ در اون وقت که یک وارد شدم به اینترنت تو از اینترنت باز بیرون میشه میبینی قریب 1 ساعت 2 ساعت وقت شما صرف شده است. در این 1 ساعت 2 ساعت میتواند درس خود رو تیار کنند، میتواند با یگون جمعیت یگون کاری فایده نکند، میتواند در همین 2 ساعت نه هست نفرانی که در 2 ساعت مثال در روزش 40 سومون 50 سومون کار میکنند. اون نفری هست که مثال 2 ساعت وقت خود رو در اینترنت صرف میکند، اما بر ضرر اون که او با اینترنت میرسوند به خودش هم ضرر میرسونه، یعنی وقت قیمت خود رو از دست میدهد. همچنین به سلامتی انسان نیست به واسطه تاثیر منفی خود رو میرسونه. مثلا من شخصا وقتی که بسیار کار کنم در نزد همین اینترنت، من از جای خود وقتی برخستم حس میکنم که خیلی خسته هستم، اعصاب من مونده شده است و هر کوشش میکنم هر چیز زودتر 1 ساعت هم باشد خواب کنم. حالا اون که درک دارم من نفرانی هستن که 24 ساعت تلفن اونها فعال است، 24 ساعت اینترنت اونها فعال است، میتواند ضرر بسیار رساند. بدن برای یک مواد رو دسترس کردن از اینترنت یک بار فکر کنیم، یعنی که او بسیار ضرر کلان دارد. در مثال عادی میشود وقتی که حوزه همه تلفن موبیلی دارد و درک دارد، وقتی که ما اون پریده چیدن یعنی که همون اینترنت رو فعال میکنیم چقدر قوه الکتریکی همون تلفن تیز کم میشود، یعنی همون خودش اثبات میکنه که ضررش خیلی زیاد است. برای همین خوب میشه که در همین جمهوری ما هم که سیم کارت ها همه شوزی به نام هر شخصیت است، نمیتونه یک شخصیت 5-6 سیم کارت داشته باشد. پیشنهاد میکردن همه هر یک سیم کارتی که استفاده برنده شه از همون اینترنت هم نظارت میکنن، یگان جای پوشیدن فعالیت میره باز کنن، یعنی که درک یابن که من کجا استفاده میبرم همین اینترنت به ضرر خود و منفعت خود میرسونم که همین جهت‌های مثبت همین اینترنت رو استفاده برن، زیرا ضرر آورش خیلی زیاد هستن. برای همین
ҳар нафаре ки истифода мебарад дар як рӯз ба худ як бор савол диҳад ки ман ҳамин рӯз чанд шабака дар омадам, чанд сомона дар омадам, якадомаш ман манфиат гирифтам, якадомаш зараро дидам. шунавандагони азиз, хотиррасон мекунем ки ин андешаҳои яке аз истифодабарандагони ҳамешагии интернет соҳибкор Эҳсон Сафаров буд. гарчанде истифодаи сомонаҳои интернетӣ имрӯз ба ҳама дастрас аст, дар асл кор бо он ниҳоят мушкил мебошад. вале мутаассифона бисёре аз истифодабарандагон аснои кор бо интернет, махсусан сомонаҳои ҷамъиятӣ, ба беаҳамиятӣ роҳ медиҳанд. сомеёни арҷманд, дар идомаи барнома суҳбате дорем бо номзади илмҳои филологӣ, омӯзгори донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур Аҳмадшоҳ Чурғосиев атрофи фарҳанги истифодаи интернет ва сомонаҳои интернетӣ ки ҳоло фишурдаи онро ба самъатон мерасонем. умуман дар ҷаҳони мутамаддин ва дар ҷаҳони имрӯза бе интернет тасаввур кардани ҳаёти ҷавонон ва умуман ҳаёти калонсолон ҳам ки бошад, бе интернет тасаввур кардан намешавад. лекин интернет ҳам паҳлӯҳои мусбӣ дорад ва ҳам паҳлӯҳои манфӣ дорад ва интернетро бояд самаранок истифода бурд. интернет барои корҳои илмӣ, барои мактубҳои расмӣ, барои қарорҳо ва барои баъзе корҳои муфид бисёр судманд ҳаст. мардуми оқил бешак интернетро бар суди худашон истифода мебаранд, лекин мутаассифона дар интернет ҷавононе ҳам ҳастанд ва ё насли калонсоле ҳам ҳастанд ки аз рӯи ҳавас кор мекунанд, бешуурона кор мекунанд. онҳо яъне интернетро бар суди худашон истифода намебаранд, баръакс интернет эшонро ба гумроҳӣ мебарад, чунки фарҳанги истифодаи интернетро шояд намедонанд ва аз ҳамин сабаб ба бисёр корҳое даст мезананд ки корҳои ношоям ҳам ҳаст ва бисёр хабарҳое интишор мекунанд ки боиси нороҳатии мардум мегардад ва мо имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинем ки мардум бисёр ҳарфҳои зишт ҳам менависанд, бисёр суратҳои ноҷо мепартонд, бисёр ба истилоҳ роликое мепартонд ки бар зарари ҷомеа ва мафкураи дигар мардумро вайрон мекунад ва дар навиштаҳо комментариҳо ба истилоҳ гӯем он муаррифиномаҳое ки менависанд, он лайкҳои бемавқеъ ва писандидаҳои бемавқеъ, ҳамаи ин мафкураи ҷавонон ва мафкураи мардумро махлут месозад. саноманд бошед, нодуруст истифода кардани сомонаҳои интернетӣ ба паст шудани фарҳанги миллат рабт дорад? бале, фарҳанги ҳар миллат ба ҳайси шиносномаи миллат ба шумор меравад ва интернет ки тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ истифода мебарад. бемавқеъ ва нодуруст ва бешуурона истифода кардани интернет боиси пастшавии фарҳанги мо мешавад. якумаш ин ки мо ҳамон вақте ки интернетро бемавқеъ истифода мебарем, дар байни ҷомеаи ҷаҳонӣ бефарҳанг будани худамонро нишон медиҳем. аз тарафи дигар агар нигоҳ кунем, ин нодуруст истифода бурдани интернет ба мафкураи мардуми мо халали ҷиддӣ ворид мекунад. аз ҳамин нуқтаи назар бояд интернет самаранок истифода бурда шавад ва бар суди ҳамон истифодабаранда бояд истифода бурда шавад. ташаккур. хуб, чун устод ҳастед, бо донишҷӯён бештар сару кор доред, миёни омӯзгорон фаъолият мекунед, ба андешаи шумо кадом табақаи ҷомеа интернетро имрӯз самаранок истифода мебарад? имрӯз шабакаи иҷтимоии фейсбук воқеан ҳам бисёр олимон дар он ҷо ҳастанд, омӯзгорон истифода мебаранд ва аз ҳамин нуқтаи назар ин шабакаи иҷтимоӣ нисбатан ба дигар шабакаҳо хубтар ҳаст, чунки дар ин шабака бисёр мақолаҳои ҷолибро мехонад, бисёр андешаҳои созанда дар ин шабака навишта мешавад ва аслан ҳаст, чизҳои нохуб ҳам ҳаст, аммо нисбатан кам аст ва дар ин шабака мо мебинем ки қишри фаъоли ҷомеа, яъне зиёиён дар ин ҷо бисёр матлабҳои ҷолиби диққат интишор мекунанд ва дар шабакаҳои одноклассник, дигар шабакаҳои иҷтимоӣ умуман, ютуб, имо, вайбер, инстаграм, аз ҳама бештар чизое ки дар инстаграм мепартон, ин ғайри қобили қабул аст. фаҳшам ҳаст ки андешаи мардумро, мафкураи мардумро вайрон мекунад ва ҳамин тур аст. яъне ки агар ки дар умум гӯем, дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамоми аъзоёни ҷомеа ҳастанд ва истифода мебаранд. ва шабакаи фейсбук ёдовар шудед. фейсбук барои муаррифии
шахс ягон нақш бозӣ карда метавонад? бале, фейсбук барои муаррифии шахсиятҳои фарҳангӣ, таърихӣ, шахсиятҳое ки ба дастовардҳо ноил гардиданд. вақтҳои ахир ман ки худам ҳам дар он ҷо ҳастам, бисёр дар бораи шахсиятҳои хуб, масалан шахсиятҳои адабӣ, фарҳангӣ бисёр маълумотҳои ҷолиб ва мақолаҳои хуб ҳам дар фейсбук пайдо кардан мумкин аст ки аз ҷониби донишмандон интишор мешавад. ва баъзан порчаҳое ҳаст ки аз нависандагони хориҷ, аз мутафаккирони хориҷ дар саҳифаҳои фейсбук гузошта мешавад. ва ман худам ҳам ки аз он ба таври густурда истифода мекунам, мебинам ва барои ман писанд аст. аммо чуноне ки гуфтам ва инро дигарон ҳам таъкид мекунанд, бо вуҷуди ҳама пешравиҳое ки дар фейсбук дида мешавад, баъзе ақидаҳои ғалат ҳам ҳаст, ақидаҳои ифротгароёна ҳам ҳаст ки ин барои мо нохушоянд аст. хоб дар бораи гурӯҳҳое ки дар шабакаи фейсбук ҳаст чизе нагуфтед? гурӯҳҳои ифротгароӣ ҳастанд ва ба истилоҳ онҳо дар дохили нохунагӯӣ фаъол ҳастанд ва онҳо суханҳояшон пур аз ғараз аст, моломоли дурӯғ аст ва аслан агар ба таҳқиқ нигаҳ кунед, суханҳои онҳо реша дар тасодуфу ғаразу ноодамгарӣ ҳаст. яъне ки пояи суханҳояшон бисёр бемаънӣ аст ва мазмунан ҳам хароб ҳаст ва бисёр инҳо бисёр кӯшиш мекунанд ки мафкураи мардумро махлуд созанд, вале хушбахтона насли даврони истиқлолият ва мардуми тоҷик назар ба солҳои 90 тамоман фарқ мекунанд ва эшон дарк мекунанд ки ин ифротгароён танҳо дар пушти манфиат ҳастанд. барои инҳо дин, мазҳаб ва ангезаҳои динӣ дигар арзиш надорад. ташаккури зиёд. як саволи дигар доир ба шабакаи ютуб ки як баҳри беканорам гӯем хато намекунем, агар дунболи як мавзӯъ равӣ, мавзӯъҳои дигар рӯи кор омада меистад, шумо бораи кор гирифтавед, чӣ андеша доред вобаста ба шабакаи ютуб? ман рости гап аз ютуб бисёр истифода намекунам, лекин аз баъзе масалан хабарҳою истихбороте ки мо мефаҳмем, дар он ҷо ҳам гурӯҳҳои ифротгароӣ ҳастанд ва ҳаминро бояд мардуми мо бидонанд ки ахлоқ ин бояд намуди инсонгарии мо бошад ва ин як рамзе бошад ки ҳама вақте ки мо ки мусалмон ҳастем ахлоқамон боло бошад. ва имрӯз бо ибтикор ва талоши пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти муҳтараммон Эмомалӣ Раҳмон, ҳама шароитҳо фароҳам аст ва масалан китобҳои бисёр пурмуҳтаво ҳам интишор мешавад ва фазои илмии мо фазои холӣ нест ва фазое ҳаст ки пур аз маълумотҳои бисёр муфид аст ва хуб мешавад ки мо аз ин маълумотҳо истифода барем, аз ин баҳри бекарон истифода барем ва ба ҳар гуна ақидаҳои ифротгароӣ дода нашавем. шунавандагони азиз, тавре шоҳид гардидед, ҳамсӯҳбати мо Аҳмадшоҳ Чурғосиёв, номзади илмҳои филологӣ, омӯзгори донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур дар суҳбати худ таъкид намуд ки бигзор сокинон, яъне истифодабарандагон, хосатан наврасону ҷавонон дар истифодаи интернет бояд эҳтиёткор бошанд ва ба суди худ истифода намудани интернет ва шабакаҳои интернетиро дониста бошанд. бояд қайд намуд ки дар Тоҷикистон ватани азизи мо низ сол аз сол истифодабарандагони интернет бештар ба қайд гирифта мешаванд. воқеан дар ин баҳри беканор, яъне дар фазои озоди интернет ки он ҷо ҳар кас метавонад худро бо номҳои махфӣ муаррифӣ намояд ва чӣ мехоҳад, бисёр муҳим аст ки мо ҳамсӯҳбати худро шиносем ва нагузорем ки касе ба иззати нафси мо бирасад ё он чӣ ки мехоҳад анҷом диҳем. дар муоширати шабакавӣ эҳтироми ҳамсӯҳбатон ва қадр намудани андешаҳои тарафайн муҳим буда нишони одобу ахлоқи ҳамида мебошад. инчунин ҳангоми муроҷиат ба ҳамсӯҳбат барои эҳтиром мо бояд шумогӯён муроҷиат намоем.
ҳамзамон бояд барои маслиҳат, тавсия ва сарфаи вақти ҳамсӯҳбатамон аз ӯ изҳори миннатдорӣ намоем. шунавандагони азиз, такроран таъкид бояд намуд ки ҳангоми истифодаи интернет ва шабакаву сомонаҳои иҷтимоӣ зиракии сиёсиро аз даст надода кӯшиш намоед, то онро ба манфиати худ истифода намоед. инҷо барномаи мизони андеша аз мавҷи радиои Фарҳанг ба анҷом мерасад. суҳбатдоро ва масъули барнома ман Зеваршоҳи Уктамшоҳ будам. барномаҳои дигари мо идома дорад. бо мо бошед.